Ба номи Худованди ҷону хирад, дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 55-уми шоҳасари безаволи миллат, Шоҳномаи Ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ, достони рафтани Зол ба назди Рудоба. Чу хуршеди тобанда шуд нопадид, дари ҳуҷра бастанду гум шуд калид. Парастанда шуд сӯи дастони Сом, чу шуд сохта кор бугзор гом. Сипаҳбанд сӯи кох бинҳоду рӯй, чунон чун бувад мардуми ҷуфтҷӯй. Баромад сиёҳчашми гулрух ба бом, чу сарви саҳӣ бар сараш моҳи том. Чу аз дуру дастони Соми савор, падид омад ин духтари номадор. Ду беҷода бикшоду овоз дод, ки шояд омадӣ, эй ҷавонмардзод. Дуруди ҷаҳонофарин бар ту бод, хами чархи гардон замин бар ту бод. Парастанда хуррамдилу шод бод, чунони саропой ки ӯ карду ёд. Пиёда бадин сон зи пардасарой, биранҷидатон хусравонӣ ду пой. Сипаҳбанду чу аз бора ово шунид, нигаҳ карду хуршедрухро бидид. Шуда бома аз ӯ гавҳари тобонок, зи тоби рухаш сурх ёқуту хок. Чунин доду посух кай моҳчеҳр, дурудат зи ман офарин аз сипеҳр. Чу моя шабон дода андар симок, хурӯшон будам пеши Яздони пок. Ҳаме хостам то Худои ҷаҳон, набояд ба ман рӯят андар ниҳон. Кунун шоду гаштам ба овози ту, бадин чарм гуфторӣ бо нози ту. Яке чораи роҳи дидору ҷӯй, чӣ бошӣ ту бар бораву ман ба кӯ. Паричеҳр гуфту сипаҳбад шунуд, зи сар шаъри шабгун ҳаме баркушуд. Каманде кушод ӯ зи сарви баланд, каз аз мушк зон сон напечад каманд. Ҳам андар хаму мору бар мору бар, бар он ғабғабаш тору бар тору бар. Фурӯ ҳишт гесӯ аз он кунгура, ба дил Зол гуфт ин каманде сара. Пас аз бора Рӯдоба овоз дод, ки эй паҳлавон бачаи гурдзод. Кунун зуду бартозу баркаш миён, бари шер бикшову чанги каён. Бигир ин сиёҳ гесӯ аз як сӯям, зи баҳри ту бояд ҳаме гесӯям. Нигаҳ кард Зол андар он моҳрӯй, шигифт омадаш зон чунон гуфтугӯй. Бисоиду мушкин камандаш ба бӯс, ки бишниду овози бӯсаш арӯс. Чунин доду посух ки ин нест дод, чунин рӯзу хуршеду равшан мабод, ки ман хираро даст бар ҷон занам, бар ин хастадил тез пайкон занам. Каманд аз раҳӣ бистаду доду хам, биафканд хору назад ҳеҷ дам. Ба ҳалқа даромад сари кунгура, баромад зибун то ба сар яксара. Чу бар боми он бора биншаст боз, биомад парирӯву бурдаш намоз. Гирифт он замон дасти дастон ба даст, бирафтанд ҳарду ба кирдори маст. Фуруд омад аз боми кохи баланд, ба даст андарун дасти шохи баланд. Сӯи хонаи зарнигор омаданд, бадон маҷлиси шоҳвор омаданд. Биҳиште буд ороста пур зи нур, парастанда бар пой бар пеши ҳур. Шигифт андар он монда буд золи зар. Бадон рӯи он мӯи он зебу фар. Або ёраву тавқу бо гӯшвор, або ёраву тавқу бо гӯшвор, зи дебову гавҳар ту боғи баҳор. Ду рухсора чун лола андар чаман, сари ҷаъди зулфаш шикан бар шикан. Ҳамон золу бо фарри шоҳаншаҳӣ, нишаста бари моҳу бо фарраҳӣ. Ҳамоил яке дашна андар бараш, зи ёқути сурх афсаре бар сараш. Зи диданаш Рӯдоба менорамид, ба дуздида дар вай ҳаме бингарид. Бадон шоху ёлу бадон фарру бурз, ки хоро чун хор омадӣ зу ба гурз. Фурӯғи рухашро ки ҷон барфурӯхт, дар ӯ беш дидӣ, дилаш беш сӯхт. Ҳаме буду бусу канору набид, магар шер ку гурро нашкарид. Сипаҳбанд чунин гуфт бо моҳрӯй, ки эй сарви симинбари мушкбӯй, Манучеҳр чун бишнавад достон, набошад бар ин низ ҳамдостон. Ҳамон Соми найрам барорад хуруш, каф андозаду бар ман ояд ба ҷӯш. Валекин на пурмоя ҷон асту тан, ҳамон хор гирам, бипӯшам кафан. Пазируфтам аз додгар доварам, ки ҳаргиз зи паймони ту нагзарам. Шавам пеши Яздон ситоиш кунам, чу яздонпарастон ниёиш кунам. Магар ку дили Сому шоҳи замин биҷӯям зи хашму зи пайкору кин. Ҷаҳонофарин бишнавад гуфти ман, магар кон ошкор шавӣ ҷуфти ман. Бадӯ гуфт Рӯдоба: ман ҳамчунин пазируфтам аз довари кешу кин, ки бар ман набошад касе подшоҳ, Ҷаҳонофарин бар забонам гувоҳ. Ҷуз аз паҳлавони ҷаҳон Золи Зар, ки бо тоҷу ганҷ асту бо ному фар. Ҳамаи меҳрашон ҳар замон беш буд, хирад дуру буд, орзу пеш буд. Чунин то сапеда баромад зи ҷой, табира баромад зи парда сарой. Пас он моҳро шоҳ падруд кард, тани хеш тору бараш пуд кард. Сари мижа карданду ҳарду пуроб, забон баркашиданд бар офтоб. Ки фарри гетӣ яке лахт низ якояк набоист омад ҳаниз. Зи боло каманд андар афканд зол, фуруд омад аз кох Фаррух ҳамол.